Хулосааш ҳамин ки Арраҳмону алал арши иставо, иставо ба маънои иставлия ё ба маъное ки ғолибай. Худованд бар аршам ғолибай, на ба маъное ки дар арш ҳаст гуфтагӣ нестай. Агар мо бигӯем ки мисли салафиё буди бигӯем ки дар арш ҳаст, дар инҷа гӯё ки ба Худо макон метӣ. Худо ҷисм нест, Худо масалан ки паҳноию дарозӣ надорад, Худоро ба махлуқ монанд карда намешавад. Лайса камислиҳи шайъун ва ҳува самиул алим. Мисли ҳеҷ чизе Худо ба мисли ҳеҷ чизе нест ва ҳеҷ чизам ба Худо монанд шуда наметавонад. Вақте ки бигӯӣ дар арша, ин маънош ҳамон худ гӯё ки ба Худо макон додӣ ту. Хайр, маконаш додӣ, дар арш ҷош кардӣ. Баъд пеши арша халқ кардан, арш махлуқ, арша Худо халқ кард. Пеши арша халқ кардан дар куҷо буд? На ту дар ҳеҷ маконе, на маконе зи ту холӣ. Ҳамин сифати Худованд дар ҳамон қоида мегӯяд ки ту ягон маконе надорӣ ва ҳеҷ маконе аз ту холӣ нест. Ин гапҳо баҳси мунозираи зиёд дорад. Баҳси мунозираҳои мисол ҳамое ки бисёртар ваҳобиё салафиё мекунанд, дар арш ҷӯш метанд, ӯ як қавме ҳастанд, мазҳаби муҷассима мегӯянд юра. Яъне Худоро таҷассум дар ҳамун ҷо мекунанд, дар кирсӣ мешинонанд, дар шиштагия мегӯянд, дар аршай дар кирсӣ нишастагия, гапҳои беҳуда намаю. Ино баъд ҳамин як далел меоранд ки гӯё ки имом Абу Ҳанифа дар фиқҳи абсад гуфта бошанд ки касе ки нагӯяд Аллоҳ бар арш аст, кофир аст. Амира Не, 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 хел нест. Бар боло буданаш қоилем. Абу Ҳанифа бар боло будан, бар арш не, бар боло. Масалан дуо кардан ама дастора боло мебардорем, мо бар боло будани Аллоҳ таоло мисол ки қабул дорем, не ки маконаш наметем ки дар аршай, дар кирсияй, дар фалон ҷой гуфта.